салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Сар мекунем. имшаб дар Премер-лигаи Англия ва чемпионатҳои дигар бозиҳои хеле муҳим сурат мегирад. Масалан, бозии Вест Хэм бо Челси ва ё Ливерпул бо Борнмут, Реал Мадрид бо Эспаньол ва чанд бозиҳои дигар. Агар шумо истеъдоди пешгӯӣ кардани ҳисоби бозиро доред, пас инро тавассути промокоди 1x Фирдавс намоед. Ҳам маблағ кор мекунад ва ҳам баъди регистратсия дар аввалин пардохт имкони 8000 сомонӣ пул кор карданро доред. дар ҷои комментария ман силкаи телеграм гузоштам ки дар он ҷо силка барои регистратсия карданро мондам. дароед регистратсия кунед ва 8000 сомонӣ ба даст биёред. Манчестер Сити дар сурати аз Премер-лигаи Англия хориҷ шудан аз мусобиқаҳои ҷоми Англия ва ҷоми Лигаи Англия низ хориҷ хоҳад шуд. Гап сари ин аст ки ҳанӯз 2 сол мешавад ин дастаро барои вайрон кардани 115 қоидаҳои гуногун дар шохаҳои гуногуни футбол аз ҷумла қоидаҳои фейрплей гунаҳгор медонанд ва раванди тафтишот ҳанӯз аз соли парер оғоз гардида буд. Мегӯянд аллакай 115 қоида вайронкунии ин бошгоҳро ошкор карданд ва дар сурати исботи ҳуқуқӣ пайдо кардани он Сити аз ҷадвали Премер-лигаи Англия барои 1 сол берун карда мешавад. Дар сурати аз Премер-лигаи Англия берун шудан Сити ба таври автоматӣ аз 2 мусобиқаи дохилии дигар ин мамлакат хориҷ мешавад. Аммо Лигаи Чемпионҳо барояш безарар боқӣ мемонад. Яъне ин дастаро хориҷ шудан аз Лигаи Чемпионҳо таҳдид намекунад. Пеп Гвардиола дар чанд соли охир ҳамин қадар чемпиони Англия шуд ки дигар барояш умумӣ аҳамият надорад ки ба ин даста чӣ мешавад. Фақат Лигаи Чемпионҳоро ҳамин сол аз дасташ нагиред. Тамом. Конор Макгрегор кай ба рақобатҳои UFC бармегардад? Ин суоли мухлисони ирландиро дар ниҳоят Дана Уайт ҷавоб гуфт. раҳбари ташкилоти бонуфузи UFC Дана Уайт бори дигар дар бораи замони бозгашти қаҳрамони собиқи ин созмон дар ду вазн Конор Макгрегор сухан гуфт. ман ҳамон касе будам ки новобаста аз овозаҳо гуфта будам ки имсол рақобат намекунад. Конор Макгрегор соли оянда дар аввали соли 2025 пас аз бозгашт боз дебют хоҳад кард, гуфтааст Дана Уайт. раҳбари ташкилоти мазкур мутмаин аст ки Конор ҳоло ҳам дар ҳолати хуби варзишӣ қарор дорад ва бо андак-мандак равзгарони ташкилот қуввати ғолиб баромаданро ҳам дорад. ёдовар мешавем ки Макгрегор аз моҳи июли соли 2021 вақте ки ӯ дар UFC 264 аз дасти парияи амрикоӣ бо нокаут шикаст хӯрд, дигар рақобат накардааст. нашрияи маъруфи аврупоӣ Фофоту рейтинги худро дар бораи беҳтарин мураббиёни итолиёвӣ дар таърихи футбол нашр кардааст. пешгомии он радабандиро мураббии феълии тими Реал Мадрид Карло Анчелоти ба дасти худ гирифтааст. Анчелоти муваффақтарин мураббии итолиёвӣ дар таърихи футбол аст. ғайр аз ин Карло мураббие аст ки дар дилхоҳ дастаҳо новобаста аз оне ки кадом мамлакат ва ё миллат бошад хуб мутобиқ мегардад. дар Реал он гуна фаъолият мебарад ки гӯё аз Мадрид бошад. ӯ ғолиби чандин каратаи Лигаи Чемпионҳо дар ҳайати дастаҳои Милан ва Реал Мадрид аст ки ин бозгӯи беҳтарин будани ӯ мебошад. ӯ аввалин мураббӣ шуд ки дар 5 лигаи беҳтарини Аврупо бо Милан, Реал Мадрид, Челси, ПСЖ ва Бавария унвони қаҳрамонӣ ба даст овардааст. акнун бубинед ки 5 сармураббии беҳтарини Италия аз рӯи фарзияи Фофоту киё ҳастанд. Карло Анчелоти дар мавқеи аввал, Ҷованни Трапатони дар мавқеи дуюм, Арриго Саки сеюм, Фабио Капелло чорум ва Виторио Поццо панҷум. ҳамин Неймари муфтхур Ал-Ҳилолро фиреб карда гаштааст. ҳар моҳ маоши баланд дар корти ӯ мегузарад, вале дар майдон боз ҳамон маоши паст мегирифтагиҳо бозӣ мекунад. як кас ба ӯ фаҳмонида наметавонад ки ҳамин кор ӯбол аст охир. баъди ин қадар вақти бекорӣ акнун пойгоҳи хабарии АС иттилоъ додааст ки Неймар ҳамин тирамоҳ ба майдон бармегардад. ӯ аз моҳи октябри соли гузашта пас аз осеби зонияш ҳангоми бозӣ дар Бразилия ба майдон набаромадааст. ба Бразилӣ 2 моҳи дигар лозим аст то ниҳоят ба формаи хуби варзишӣ баргардад. гуфта мешавад ки бозгашти Неймар моҳи ноябри соли ҷорӣ дар назар аст. собиқ футболбози Барселона ва ПСЖ аз тобистони соли 2023 дар Арабистони Саудӣ ҳунарнамоӣ бояд мекард, аммо накард. сармураббии собиқи тими Реал Мадрид, қаҳрамони ҷавон ва Аврупо дар тими мунтахаби Фаронса Зинедин Зидан шаҳр дод ки чаро дар сурати дарёфти чунин пешниҳодҳо намехоҳад ки дар Манчестер Юнайтед кор кунад. оё ман мехоҳам ба Манчестер равам?
من زبان انگلیسی رو میفهمم اما آزاد گپ زدن نمیتوانم. من میدونم که مربیان هستند که با کلوب‌ها به زبان محلی میآیند اما من این طور کار نمیکنم، گفته است زینedین زیدان با پایگاه خبری الکوپه. قبلا خبر داده شده بود که متخصص 52 ساله در پس منظر نتیجه‌های به موفقیت دسته تحت رهبری اریک تن هاگ با کار در منچستر یونایتد دعوت کرده شد. همچنین قبلا خبرهای هم بودند که کریش میخواهد که زیدان سرمربی النصر شود اما زیدان از چی باشد که کار با باشگاه‌ها را دیگر به کلا نمیگیرد. سبب دیگر چی باشد در کمی نویسید. با همین تمام تا دیدار نوبتی خیر.